номи ман Сони. Ман майдакм, неки ганда тест медаем. Ва ҳамаш да майла. Красовкаҳои сирхм да гап неста. Ман барои сайёраи хидмат наҷот додан маҷбур шудам ки ба сайёраи шумо биём. Да куҷои ман? Бози кадом сола? Чӣ? Эби продакшн звезда шидай? Я соат пеш дар тамоми ҷаҳон ҳама свету мурдам. Бояд мо майдака биқапӣ. Киш дар инҷо? Ту бана чӣ ба хонаи мо омадӣ? Ақафои ман як қиёмат армия сиркадеста. Субақа дӯсти қадимаи ман. Ма вақти 5 минут вақт метам ки ту ҳамаи чиро ба ман бигӣ. Бесто, чликта нарасонда ӯ. Ҳо, ништияк. Мерем ба пеш. Ҳафи сайқада наметавонӣ. Каҷон илтимос дам ҷамъ кад, тупои ҳама калони резинӣ барои чӣ ки бозӣ кунем. Ҳатто иҷозат надодем ки таяк мошина буфура, уҷа хатарнока. Ҳот рост мегуфтӣ. Ака илтимос биёзи қуртохирӣ бирем. Я 10 минут ҳозираш дар ҳаминҷо мешинем, барои худмон кор. Бахмон даҷа шиштан чӣ кор мекунем? Нигоҳ кун ман чӣ кор мекунам, ё ёд бигир. Мегум биёҷа бирем а? О, то вақте ки зинда. Чӣ шумо фикр мекунед ки аймак рехта метавонед? Вай, қасам алёта ки майда чай. Ин мошини бо теро шӯй мешавад, а? Ана ки шумо мебирем. Ҳай, чизи метавони сагита меоя? Не, лекин раҳмат барои ки ту пирсӣ. Ҳозир тамошо кун мешавад. Бум! Ҳама садай брада усу. Ганда брат коро садай ништиягай ҳама. Шумо барои чӣ барои авайлача ҷонтонро дар хатар мевонед, а? Барои чӣ ки ӯ дӯсти ман. Чӣ кади дигон? Ҳай, чизи метавони сагита меоя? Тамошо кунед ки ман ки мошин матао метавонам. Ман қуввама дар ҷои асосӣ истифода мебарам, бефоида истифода намебарам. Фикр мекунам ки ти хеле шоли ждат надоштӣ. Брат, агар ки ту мана зада тони як бор қуртобат мегирам. чӣ? Ака ту дӯсти ай ҳама беҳтарини Мансуре ки ӯ ҳама вақт ма дар бораи ту нақл мекунай? Ва дар ту чизи хуби дидай? Фу, дарконес бахшиш фаҳмидам, ту зури, ту бириди тап.